ҳидоят танҳо дар дасти аллоҳ аст ба воситаи пайғамбаронамон. оё мо бандагон васила шуда метавонем барои ҳидояти Аллоҳ таоло ба дигар шахсоне ки ҳидоят нашуда ҳастанд? ҳидоят ду маъно дорад. як маънояш тавфиқ ва илҳом. инаш дар дасти Аллоҳ таоло аст. Аллоҳ таоло ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам гуфт ки иннака ла таҳдӣ ман аҳбабта валакинналлоҳа яҳдӣ ман яшаъ. ту ҳар касеро ки хостӣ наметавонӣ ҳидоят кунӣ, валекин Аллоҳ ҳар касе ки хоҳад ӯро ҳидоят мекунад. вақте ки амакашон Абу Толиба натавонистанд ки мусалмон кунанд, яъне ҳидоят дар дасти ту нест гуфт. ва дар ҷои дигар гуфт ки ва иннака латаҳдӣ иля сиротил мустақим. ту ба роҳи рост мардумро даъват ҳидоят мекунӣ. гуфт ҳидоят дар ин ҷо ба маънои иршод, роҳнамоӣ, яъне роҳи роста ба мардум нишон медиҳед. мардумро ба роҳи рост ҳидоят мекунед ба маънои нишон медиҳед, сабаб мешед ки мардум роҳи роста ёбанд. аммо дар қарорати қалбаш додани ҳидоят, илҳом ва қабул, ин фақат дар дасти Аллоҳ таоло аст. шояд 100 сол меҳнат мекунед, фарзанди худатонро наметавонед мусалмон карда масалан, лекин як роҳ рафта, намоз рафтагитон сабаби як ҳидояти як одам мешавад шояд. бинобар ин ҳидоят яъне ки ба ду маъно дорад. маънои илҳом, инаш дар дасти Аллоҳ таоло аст, аммо роҳнамоиш бале Аллоҳ таоло дар дасти пайғамбарҳо, уламо, доиҳо, дар дасти ҳар як мусулмон додааст. яъне метавонед сабаби ҳидояти як одам шед, ба як одам роҳи ростро нишон диҳед.